ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Савдо ТВ, мардуми дурай ватан, нафаре ки ба хотири хонахарид тамошо мекунед. Ирӯз 7 ноябри соли 2024 1000 рубл 105 сум бачако. Рубл гарани фурмат, мақсад дуо кунед, иншоалло бо мехеза. барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунед. Видеонавор карда, суратҳои тоза фасон гирифта дар WhatsApp роӣ кунед. навори банда реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза намуда ҳастаем. дар ноҳияи Восех хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ, дар шаҳри Хуҷанд хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ, дар Регар Турсунзода квартира, дар Ҳисор квартира, дар Душанбе квартира. Хулас беҳтарин навор баҳри шумо тамошо кунед. дар ҳамун комментар анайзан аз куҷо то чанд соат шумо дар хона дар кор навори байна ҳаракат аз барои комментар шумо навор мекунем. ба хотири пешрафти канали Савдо ТВ навор да лайк бизанед, дар канали мо подписация кунед, чизе ки боша роӣ кунед. навора сар мекунем, бо диққат то охир тамошо кунед. 7 дона хонаи фурӯши баҳри шумо дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва Москваст ки област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, салому алайкум бародарон. инҷа рай калонай най рай калон 4 хонаиса, як хонаи фурӯшие дар кӯчаи Амиршоев пеши заводи Фирзавода медорем. 6.5 сотиқ заминаи хонаи тайёрай, нимаш деэтажаи фурӯшӣ кардом дар кӯраи бародарои ҷон дорем зам занем дар ноҳияи Восе надромадем ҳавлиша ҷаш бания ҳама чиз фаъоле дора. 6.5 сотиқай на ҳавлиш калони хушва хонаи тайёр дора. медора зиндагӣ мекунӣ бо чӣ дора. инҷа хонаи деэтажа ба ғишти хта хом кагия ташина нависай падвалай иҷаш бе ремонтай, фақат коробкаи холияй. аз бародарои ҷон медорем далша мебинем дарахт парахт ҳама чиз дора. овуш мияйна 24 соат. 6.5 сотиқ замина ина чойлоб ё ангурам дора. ҳавлиш ҳамаш хушвай хонаи деэтажа дора. ба ғишти пухта кагия нимаш маш баи чи тамошо кунем бародарои ҷон. деэтажаи таш падвала кардем дар кӯраи срочна сум дар кӯраи зам бизанем бародарои ҷон бо маслиҳат бо нархи арзон. ҳачон гап $25,000 мегам бо гап мезанем. сомонӣ қади 250,000 сомонӣ зам бизанем бародарои ҷоно. хонаи тайёрай намедорем тамошо кунем. далша хона ремонт карги нав ҳамаш 100% левсо абой мабой ҳамаи чиз дорена дар ҳолати хубай. фақат медорӣ зиндагӣ мекунӣ. ягон ҷои чӣ надора. ҳамаи чиз чораш қатӣ. хона 100% нав ремонт каргиай. се хонаи тайёрай. бародари ҷон медорӣ хона дар ҳолати хубай. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар шаҳри даму шаҳраки ноҳияи Данғара. инами ҷадай мақсад бачако азиз, пеши тирасараи калон ана ҳамин хона назди ҳавлигӣ ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор. 270,000 сум нархи хона. об свет дора, камбуд надора. се дар хона, масоати 10 сотиқ беҳад калон. ватсапшон ахираш 8683 занг занед. кондисионери хона места мега. веран дора. се хона як этаж. болода мансари калон дора. документҳо 100%. касе ки мегира сразу оформ мекуне мега. хулас роҳ асфалт, мактаб, бандиса, магазино наздикай. хиштое ки дар хона ҳастай ва ё места ҳамроҳи ҳамаш савдо мешавад. 270,000 сомонӣ. хона бо тамоми шароитош беҳтарин хона, беҳтарин ҳолат. касе ки мегира бо камтар савдо ҳам дора. маълумоти пурра бачако ватсапшонда занг бизанед. хона бояд дарҳол савдо карда шавад. се дар хона
10 сотих масоати бениҳоят калон аст ки касе ки мехара сирошаш тагия. касоне ки хона рӯй мекунен мақсад чӣ хел бигӯ мака бачако видеонавор када рӯй кунен навори банда реклама ка фурӯша мегузорем бачакои тикток инстаграм канали мо дар ютуб Саудо ТВ ҳай чизе боша рӯй кунен реклама ка фурӯша мегузорем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст ки назди ҳавлигӣ 4 комната масоати 6 сотих шаҳри хуҷанд Сайҳунда қарор дорад. ана ҳамин хона 190,000 сомонӣ. рақам барои тамос 29 11 ахираш метавонед нашоти хона занг зада маслиҳат кунед. срочно мега сум дар корай 6 сотих масоат свет ҳастай масъалаи обшам камбуд нестай ҳастай 4 хонага фасон ремонтои фасон беҳтарина қарор дорад. касе ки мехара мақсад бо камтар саудош мекунем. нафароне ки канали моро тамошо мекунен канали дигари мо бо номи Хонатеже ай канали мо Саудо ТВ ҳай баъдан хонаҳои гироӣ мекунем мо дар тикток дар ютуб дар инстаграм реклама када фурӯшта мегузорем бачак азиз. касе ки хона рӯй мекуна телефонро баракӣ бигирен видеонавор када рӯй кунен беҳтарин мешавад. чем видеонавори шумо чем суратҳои шумо худмон рафта видео кунем боз зур мешавад. мақсад ай канали мо шумо бепасредник хона мехарем як бепасредник мефурӯшем хонаотон бошад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст ки назди ҳавлигӣ 4 комната масоати 6 сотих. бачако қабраски лайкора бизанен меҳнатора қадр кунен. барои шумо шуда ҳар рӯз пашин навор мекунем баша медонед ҳар рӯз 10 12 15 мин навор мекунем ки мақсад тамошо кунем. шаҳри бохтар левакан сарбанди пешина туятошта қарор дорад. хонаи фурӯшӣ иборат аз 4 хона ҳаммом дар 6 сотих масоат. хуб заминами хеле инами хона бояд чи савдо шавад 92,000 сум нархи хона маълум шид. вилояти хадлон шаҳри левакан сарбанди пешина кӯчаи Истиқлол туятошта қарор дорад. мақсад чӣ хел бигӯм бачаи азиз 92,000 сумон назар ба дигар хонаҳо камтар арзонай ҳамин бо муомила ҳам дорад. бисёре нафаре ки хоҳиш кунем аз тарафҳои левакан сарбанд хона навор кунем ҳамеша мақсад ёфтем маъқул боша занг зада маслиҳат кунем. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ 4 комната масоати 3 сотих Истиқлол шаҳри Душанбеда қарор дорад. нафаре ки хона рӯй мекунен адресҳои хонаотонро мо дар мақсад прака рӯй кунен мақсад хонаотон документ дора надора ҳамаша бифаҳмонен. хоб 4 комната 3 сотих шаҳри Душанбе Истиқлол нарх 200,000 сум. хона дар тарафи фабрикаи Истиқлол пушти пеноблок завод 4 дар хона беремонд харидор аниқ боша занг зана муомилаи хубам дорад. пушти пеноблок заводда қарор доштааст шаҳри Душанбе Истиқлол маълумоти пурра ҳудудтон буд дар ҳамин рақамҳои 65 55 занг бизанед. чандум лайка заден дар ҳамун комментария ҳатман нависонен лайкора намонда бошен лайкора бизанен. ҳаррӯза бачаҳо медонен 65-70% бачаҳо меҳмон ҳастанд. чӣ хеле ки шумо ҳозир якум бор омадед бачаҳои азиз ҳама пашти меҳмонай подписатсия кунен дастгирӣ зиёд шава агар хонаҳо зиёд мешава арзон хонаро зиёдтар навор мекунем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. ана квартира мана квартира. квартираи фурӯшӣ як комната квартира 6 этаж 40 квадрат якум микрорайони шаҳри Турсунзода регари пешина 183,000 сомонӣ мега 183 та ки бо савдои хубам дорад. рақамҳои 35 занг бизанем. срочно фурӯшӣ як микрорайон як комната 6 этаж 40 квадрат метр доми 13А шкатур стяжка ёро дидасен чӣ хел кадом ҳолда қарор дорад. пеш мактаб садик кохи нур стадион поликлиника хулас ҷои беҳтарин документҳо садфоизаҳай ана ҳамин домда хона қарор дорад дар 6 этажаш. маълумоти бештар рақамҳои дастӣ 35 ҳозир занг бизанем бачаҳо азиз. наворо чӣ хеланд маъқул шид нашид хонаҳо чӣ хеланд қимат арзон ҳатман дар ҳамун комментария
фикротонро нависонед, бача азиз. кадомида замин дар кор дар WhatsApp нависен, эълон мекунем. Дар коммент нанависен бачаҳо, фақат дар WhatsApp нависонед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартира ҳафтум, яккомната квартира, сеюм этаж, 35 квадрат. шаҳри Душанбе, шаҳраки Шарора, 169 000 сомонӣ. хона коробка. аз политехникум 6 километр поён, пеши мактаби пеши мактаб мегам Садиқ бозорча, Банниса, Машруткаш. мақсад аз кургавои политехникум 3 сомонда мерава. шаҳраки Шарора, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 169 та муомилаи хубам дорад. адресора хирра рӯй кунед. хони касе ки чизе рӯй мекунад, хирра рӯй кунед. бачакое ки заминшон дар корай ку, дар комментариё нанависен акама да замин дар кор, ма да хона дар кор. прямой дар WhatsApp нависонед, мо навори баъдина эълон мекунем ки ами акада замин дар корай. хулас одамои заминдор занг мезананд. подписатсия кана ҳеҷ вақт фаромӯш накунед бачаҳои азиз. номерои ма барои реклама кардан, мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар корай, дар комментариё менависен, фақат дар WhatsApp нависонед, навори баъдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунед, зиндаву сарбаланд бошед.